бародаро саракофка. Саракофи тоза. Саракофкаи тозаҳай 100 сомон нархи 6 метра. Фаҳмиш чандай? 18 боша. Фаҳмиш 19 бародаро. 18 19 100 сомон я 6 метраш саракофка. Ана 50 тозаш. Ё 50 кана? Я автобус. Ям саракофка. Ям саракофка. Ирам саракофка бародаро 100 сомон я 6 метрашай. Инаи чорни потолокш мегана? Ай 32 сум то 40 сомона сар меша 6 метрам бародаро. Ай 32 то 40 сомонира. Сара чорни потолок, а? Чорни потолок ай бародаро ай 32 сум то 40 сомона сар мешава. 6 метрам. Бародаро ишам саракофкай, иш 14 кай. 14 мешава. О иш фаҳмиш 14 ай бародаро 6 метра. Ишам чандай? Я значит 100 сум я 115 сум. Уошо. Фаҳмиш 18 бу. Оя 115 ҳам 18 фаҳмише. Иш 14 ай 100 сум. Шаш метрам бародаро. Инаи бародаро 50 кам. 6 метр дурозиша 115 сомон нархаш. Ай гап зане аз номи канали мо ба шумо боз скидка мешава. Ёши Ёша хайр ости гап намедонем. Бештар маълумотро ҳами занг мезанед аз соҳиби ҳами тахтаҳо хитон пурсон мешавед бародаро. Ҳами лӯбои намуд тахта ҳастак ина. Мо ба навор гирифтем, пешкаш шумо кардем. Занг занед о рақамҳо дар рӯи ҳами экран ин хитон занг мезанед бо мепирсе иншоалло. Ҳар хора хичон гап мезананд. Ина бародаро шифро ё ай 50 сум то 75 сум ай вообще шифро бо нава. Аз 50 сум сар мешавад то 75 сомона. 4-5 намуд шифра хай занг мезанед рақамҳо дар рӯи экран ай 50 сум сар мешавад то 75 сомона. Ина шифро бародаро. Ай 50 сомон сар мешавад рақамҳо дар рӯи ами экранан. Хитон занг занед бо бештар маълумотро аз соҳиби ами шифро худшон пурсон шавед. Аз 50 сум сар мешавад то 75 сомона нарх дорам бародаро. Бо мо бошед ози нархҳои бо шифрои тинкагирани пешкаши шумо мекунем. Ина бародаро шифрои тинкагӣ метриш 15 сум ай. Ами я дона шакар чанда ай? 3 метр 6 метр. Ами 1.70 то 6 метр 6. Ай 1 метр. Ай 1 метр ё ай? Ай 1.70 сар мешавад то 6 метрам бародаро. Ҳамаи света ҳастак. Шифрои тинкагӣ метриш 15 сомони ай. Метрша 15 сомони мега. Магазини мусулмон. Магазини мусулмон биё. На бародаро алматур ай 18 сума сар мешава. То чанда гу? То 35 сомона 6 метра. Ай 18 сар мешавад то 35 лӯбои намудаш ҳаст. ҳай рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳиби ҳами чизо худтон мепирсед бародаро. Ай 18 то 35 сар мешавад. ина алматур 10 кам дорад бо 12 ка 15 ка 18 ка ҳамаи намудаш ҳаст бародаро. занг занед худтон ами соҳиби ами чизо худаш мефаҳмонад. ай 18 то 35 бародаро. ина бародаро нархи симент 400 кишан сумай 400 киш бародаро 45 сомони я донаш. Я 50 килоаш. А 500 киш чандай?
500-каш 47 сомон бародаро. 400-каш 45-400-каш 400-каш 45, 500-каш 47 сомон. Ина бародаро турбоҳо уголок ҳамаш нархуш наистагия. Инаи метр я донаша метрша метрш 11 сомония, иш 18 сом, иш 12 сом, ишам 12 21, иш 21 сом, иш 17 сом. Ина бародаро ҳама ҳамин нархуш дар ҳамин ҷа наистагия. Хай рақамҳо дар рӯи экранай занг занед, бо бештар маълумотро худаш мерасонад. Иш 34 сом, иш 23 сом, 37 сом, 27 сом. Любой намудаш бародаро ҳаст. Ҳамин занг мезанед бо савдо мешава. Мегам уголок ҳам ҳаст, во барои дигар чизош ҳам ҳаст. Занг занед бо бештар маълумотро. Садак 80, 50, любой намуд турбаша дора. Мегам ин турбои пластмассиам ҳаст бародаро. ҳамаи намуд ҳаст. Ҳамин занг зане хубо худаш гап мезана. ҳозир камакак савдо кайсан гӯ ҳамун камера ки рақамҳои морамун мақсад занг бизананд, ман худам мефаҳмонам ки чандиянд чанди нестанд. аз соҳиби ҳамин магазин худтон пурсон мешавед бародаро. любой намудаш ҳаст.